мо бояд пеш аз буридан мо ҳатман муайян кардани навдҳои ҳосилдиҳанда мо дар ин бутаи ток яъне дар дастакҳои ток дар ин ҷо чанд навдҳои ҳосилдиҳандаю баъд беҳосил аст. Ҳамаи ҳосилдиҳандаҳоро мо монда наметавонем. Барои ин ки қувваи токро ба иномат гирифта ҳамун чашмакҳои лозим химчакҳои лозимиро мо бояд монда намуда кор. Мана дар инҷо ҳамин навда борик ина мо барои иваз кардани навдаҳо мемонем. Мана ин химча барои ҳосилдиҳӣ чашма ин 8 то 10 чашмака мо гузошта метавонем дар ин хел системаи токдорӣ. Мана химчаҳои ҳосилдеҳ буъумошон каму беш нисбат ба навдаҳои нарина калтатар мешавад. Баъд навдаҳои ҳосилдеҳ на он қадар ғафс мешаванд. Онҳо диаметрашон тахминан 10-15 миллиметр мешавад. А навдаҳое ки беҳосил ҳастанд онҳо ғафс байни буғумҳо хело кушод аз 20 сантиметр ҳам зиёд мешавад. Деҳқон бояд ҳамино сар аввал интихоб карда гирифта нашуда кор, ба ҳаминҳо назар карда нашуда. Дар ин ҷо дида истодем ки ҳамин химча навдаи ҳосилдеҳ ҳаст. Байни буғумҳои он кӯтоҳ мебошад. Ма инро метавонем барои оянда барои ҳосилгирӣ инро мо бурда тайёр кунем. Вақти мондани химчаҳо ба байни фосилаи онҳо мо бояд назар карда намуда кор. Бисёр зич мондан дар кор не. Камаш ҳамин як ваҷаб 25-30 сантиметр байни химчаҳо шуданаш дар кор. Мана ин ҷоба навдаи беҳосил борик аз ин ягон вай нест мо ин гирифта мепартоем. Ман дар ин ҷо химчаҳои бағалӣ ҳаст. Инҳоям лозим нест. Дар ин ҷо боз навдаи ҳосилдиҳанда аст ки мо инро метавонем барои ҳамчун навдаи ивазкунанда барои оянда барои пайдо кардани дастакҳо мо инро мемонем. Мана худи дар ҳамин ҷо якчандта химчакҳо ҷойгир шуда ҳастанд. Мо ина ҳамашро монда наметавонем. Албатта мо метавонем як қисми онро барои ҳосил ва як қисми онро барои иваз кардани дастакҳо кӯтоҳтар мебурем. Яъне 4-6 чашмак монда мебурем. Мана ин химчакро мо барои ҳосил мемонем. Ин химча барои ҳосил боб аст. Мана дар ин ҷо ҳам навдаҳои химчаҳои ҳосилдиҳанда ҳаст ки мо инро метавонем барои ҳосил бурида монем. Мана ин ҷоба бар ин дастакда навдаҳо химчаҳо нағз инкишоф наёфтаанд. Барои ҳамин мо метавонем инро аз бехаш гирифта партоем. Иваз мекунем ина. Мана дар ин ҷо дар ин звенои ҳосилдиҳӣ ёки дастакҳо ҳуҷуми химчаҳо ҳаст. Албатта ин химчаҳои ҳамаша мондан мумкин не. Интихобӣ барои ҳосил мо баъзе навдаҳоро мемонем. Навдаҳои бекораи борик ёки нағз ташаккул наёфтааст онҳоро мо гирифта мепартоем. Дар ин ҷо аз бағал баромадагӣ химча ҳаст ки ин химча ҳам барои ҳосилдиҳӣ мумкин аст мондан. Мо ин метавонем камтар кӯтоҳтар карда монем. Химчаҳои паҳлӯгӣ ҳаст. ин химчаҳои паҳлӯгӣ аз ин ҳосил гирифтан мумкин не. Инҳоро мо бояд гирифта партоем. Химча аз таги дастак пайдо шудагааст. Мо инро монда наметавонем. Мо инро бояд гирифта партотарам дар кор аст. Агар монем инҳо ҳатман ба поён хам зада дар таги соя мемонад, баъд қадар ҳосили нағзам наметиҳад, ба касалиҳо гирифтор мешавад. Ман ин химчаро мо барои ивазкунанда мемонем. Ин дигарашро барои ҳосил вобаста аст диаметри химча дарози химчаро мо монда метавонем. ин химчак нисбатан химчаи ҳосилдиҳанда лекин кам беш бориктар буд, мо инро чашмакҳошро камтар мемонем. Ин химча химчаи ҳосилдиҳанда аст, лекин пурқувват аст. Мо инро метавонем чашмакашро каме зиёд кунем, яъне то 10 чашмака мо монда метавонем. Дар ҳамин ҷо ҳамин дастак ҳоли ҷавон аст. Мо инро метавонем ки бо якчанд сол аз ин химчаҳои ҳосилдиҳанда пайдо карда аз ин ҳосил раёнем. Дар ин ҷо мо метавонем ин химча ба мо лозим аст барои иваз кардани звеноҳои ҳосилдиҳанда. Мо инро мегузаронем дар дастакҳо. Дар ин ҷо ҳам байни аз як чашмак ду то химча пайдо шудагӣ аст. Мо инро албатта якташро гирифта мепартоем, баъд навдаи дигарашро барои ҳосил мемонем. Мана дар ин ҷо чихе ки мо дида истодаем ҷои кушод аст.
یعنی سالهای گذشته در اینجا دستکش رو گرفته پرداختگی بودن، جاش شد ماندگی. برای که همین جاها رو ما باید روی پوش کنیم و اینجا با یک چند نوده ها رو که میمونیم، این برای آینده دستک پیدا کرده، یعنی اینجاها رو هم احاطه کرده میگیرد. خیلی که دیدوسه می نوده های باریک رو برای که در آینده برای پیدا کردن دستک ما میمونیم، از اینها فقط نوده رویانده می شود.